салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. Шумо қарор доред дар канали барстратеҷӣ ваҷзе ки матбуотҳо яъне сомонаҳо менависанд, мо дар ин ҷо гап мезанем. аз шумо мисли ҳарвақта лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад дар рӯз видеои нав баровардан. акнун дар ягон ҷо баъз рушнед мо бошад сар мекунем. хеле ки спорт хабар медиҳад собиқ ҳамлагари ПСЖ ва айни ҳол футболбози озод Эдинсон Кавани метавонад ба Барселона ояд. Футболбози уругваӣ хостааст ки дар як сол 8 миллион евро ба даст оварда бо ӯ шартномаи 2 сола ба имзо расонанд. дар охирин мавсими худ дар 22 бозӣ 7 гол ба самар расонид. дар умум Кавани дар 301 бозии ПСЖ 200 гол зад. акнун медонед ки Кавани чанд сола аст? 33 сола. барои чӣ ӯро аз ПСЖ ҷавоб доданд? барои он ки ӯ пир шудааст. аммо барои Барселона бошад ӯ 24 сола аст. Пянич 30 сола, Кавани 33 сола. ин қадар футболбозони пирро Барселона чӣ кор мекарда бошад? инро танҳо Бартомеу медонад. хуб мешуд ки Барселона футболбозони ҷавонро мехарид ва онҳоро тарбия мекард. охир нахоҳад ки аз миёни ҳамлагарон футболбози ҷавон пайдо нагардад. маълум аст ки Барселона намехоҳад маблағи зиёд сарф кунад, вале бидуни сарф кардан тим қавӣ намешавад. дӯстон, чун ҳамеша сарпарасти видеои мо ширкати 1xbet мебошад. дар он ҷо коэффициентҳои баланд ва аз ҳама асосаш эътимоднокист. барои бозам ҷолибтар гузарониндани бозиҳо ва дастгирии канал ба ссилкаи коментария буда даромада бо промокоди барстратеҷӣ дар аввалин ставкаи худ 6500 рубл тӯҳфа гиред. имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. Луис Суарес метавонад дар Барселона монад. хеле ки ESPN хабар медиҳад, Суарес хостааст ки маоши боқимондаи ӯро бидиҳанд ва баъд ӯ дастаро тарк мекунад. ҳамасола Суарес 25 миллион евро ба даст меорад. Барса бошад ба ин чиз розӣ нест ва омодааст ки ӯро ба Ювентус бифурӯшад. агар онҳо ба мувофиқа нарасанд, Барса омодааст ки ӯро дар даста монад ва то охири мавсим ӯро ба майдон набарорад. аммо қарори ниҳоиро мураббӣ Роналд Куман мебарорад. аз он ки Каваниро даста мехарад, хубаш Суарес дар даста монад ва албатта дар бозиҳои зарурӣ баромада ба даста кӯмак мекунад. Суарес худаш гуфта буд ки омода аст то охири шартномааш дар курсии эҳтиётӣ бишинад ва ба Барселона кӯмак расонад. Барселона Миралим Пяничро рӯзи имрӯз расман муарифӣ кард. журналист Жерар Ромеро мегӯяд ки имрӯз ҳамчунин расман оиди рафтани як қатор аз бозингарон низ хабар дода мешавад. Барселона Пянич 30 соларо бо маблағи 60 миллион евро харид. дар Челси бозии мавсими гузашта Пянич 3 гол зада 8 ассист анҷом дод. ҳамлагари Интер Лаутаро Мартинес ба Реал Мадрид мегузарад. Спорт Медиасет менависад ки намояндагони 23 солаи аргентинӣ дар Испания ҳам бо Барселона ва ҳам бо Реал гуфтушунид кардаанд. агентони ӯ бо Реал Мадрид зуд ба мувофиқа расиданд. Интер ин хабарро барои он овоза накард ки Барселона гузариши Видалро манъ накунад. рӯбарати Интер мехоҳанд баъди рафтани Лаутаро Мартинес аз Челси Нголо Кантеро бихаранд, зеро инро мураббии Антонио Конте мехоҳад. интизор меравад ки Реал 100 миллион евро пардохт мекунад ва Интер бошад баъди харидани Канте боз 40 миллиони дигар фоида мекунад. худи Мартинес мехост ки ба Барселона рафта якҷоя бо Месси бозӣ кунад, аммо бо сабаби кризис ӯ Реалро интихоб кард ки дар он ҷо 8 миллион евро ба даст меорад. Барса муддати зиёд бо Интер гуфтушунид кард, аммо бо сабаби кризис розӣ нашуд ки 111 миллион спорад. аммо баъди ин ҳама хабарҳо агенти Мартинес бето яке ҳарф зада ҳамаро ба ҳайрат овард. ман бо рӯбарияти Интер вохӯрдам ва оиди гузариш ба Реал ё Барселона мо умуман ҳарф назадем, гуфт яке. ҳангоми хариду фурӯши бозингарон ҳеҷ гоҳ агент ё ин ки худи футболбоз намегӯяд ки ман ба он даста меравам. мо медонем ки Мартинес ба Испания меравад ва фикр мекунам бояд хабари Фабрицио Романоро интизор шавем, зеро ӯ нафаре аст ки бо агентон муошират карда ҳамеша хабарҳои дурустро медиҳад. Барселона барои харидории ҳамлагари 26-солаи Лион Депай хело наздик аст. хеле ки Фабрицио Романо хабар медиҳад, маблағи трансфер 30 миллион евроро ташкил хоҳад дод. сармураббии Барселона Роналд Куман ҳафтаи гузашта бо футболбоз ҳарф задааст. хабар дода шуд ки Депай бо Барселона шартномаи худро ҳал кардааст ва дар охири ҳафта ин трансфер расман эълон мешавад. Депай соли 2017 ба Лион омада буд ва шартномаи ӯ дар охири мавсими 2021 ба анҷом мерасад. трансфер маркет нархи ӯро 40 миллион евро мегӯяд. дар мавсими 2021 Депай 2 бозӣ гузаронида 3 гол задааст.
нимовизатгари Барселона Рафиня Алкантара ин мавсим дар Барселона мемонад. Барса омодааст ки ӯро бо маблағи 16 миллион евро фурӯшад, аммо то кунун ягон даста чунин маблағро пешниҳод накардааст. Футболбоз ин ҳолатро дарк мекунад ки агар дар Барса монад бозии кам хоҳад кард, аммо омодааст ки дар Барселона истад. Ба Алкантара Лидс Юнайтед таваҷҷӯҳ дорад. Рафиня Алкантара дастпарвари Барселона ба ҳисоб меравад. ӯ соли 2007 ба академияи тим омада буд. Дар мавсими 2019-20 дар Селта тавассути иҷора бозӣ мекард. ӯ 33 бозӣ гузаронида 4 гол заду 2 ассист анҷом дод. Алкантара метавонад ки дастаҳои миёнаҳоли Испания ё ин ки Англияро пурқувват кунад, аммо дар Барселона дигар ба ӯ таваҷҷӯҳ надоранд. сабаби инро мураббиён медонанд. Агар Алкантара дар тим монад, шояд ӯ ба Куман дар бозиҳои ҷоми Испания лозим шавад. Чунин футболбозон дар бозиҳои на он қадар муҳим метавонанд ба даста кӯмак расонида футболбозони асосиро иваз кунанд. дӯстон, ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТВ-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гайюров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.